салом дӯстон, имрӯз FIFA 2023 бо версияи наваш пешкаши мо мешавад. Ҳамагон дубора баҳс сари кадом футболбоз рейтинги баланду кадоме паст дорадро мекунанд. Фикр мекунам аллакай ҳама медонад ки топ футболбоз дар ин версия Мбаппе мешавад. Ӯ гегемонияи Мессию Роналдуро ки ҳамеша 93 ё 94 будро вайрон кард. Масалан, ҳозир Килиан легендаи футболиро гузашт. Имрӯз мо дар бораи дигар чиз ҳарф мезанем. Дар канали Реал Мадрид наворе баромад ки футболбозон рейтинги худро пешгӯӣ мекунанд. қайд карда мегузарем ки онҷо тақрибан 10 дақиқа челленҷи гузашт, вале барои мо он қадар шавқовар набуд. Ба ҳамин хотир мо ҷойҳои асосии он наворро тарҷума карда пешкашатон мегардонем. Аз шумо лайку аз мо наворҳои ҷолиб пешкаш кардаанд. даври шашуми Лигаи Миллатҳои Аврупо идома дорад. Шоми имрӯз мунтахаби Испания ба меҳмонии португалиҳо рафта нияти бо ғалаба баргаштанро дорад. Швейтсария бошад дар хонааш Чехияро қабул мекунад. дӯстони мо аз 1x бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ба бозиҳои Португалия, Испания ва Швейтсария, Чехия шуру шавқашонро зиёд кардан мехоҳанд. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус $200 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. имрӯз мо дар лагери тамринии Реал Мадрид қарор дорем, ҷое ки рейтинги 4 футболбозро дар FIFA 2023 мефаҳмем. дӯстони мо якчанд челленҷ барои меҳмонон омода сохтанд ва биёед бинем ки моро ки ҳамроҳӣ мекунанд. биё ман якум сар мекунам. имрӯз ман капитани Вини ва Чуамени. ба шумо боварӣ дорам. бо ман бошад Родриго ва Валверде ҳамроҳанд. хай шурӯъ мекунем. баъдан онҷо челленҷи гуфтагиамон гузашт ки он қадар шавқе надошт. мо якбора ба рейтинги FIFA мегузарем. як хол ба дастаи мо. дар пеш 4 даври дигар ҳаст, барои ҳамин мо парво надорем. акнун саволҳоро сар мекунем. Родриго аз ту шурӯъ мекунем. ба фикри ту зарба дар FIFA-и нав чанд аст? шояд 80. не албатта, ҷура ту мастӣ? бояд бештар бошад. 76. не мо ба хона меравем. Чуамени тамринҳои имрӯзаро ҳисоб мекунед? набошад 92. чанд? ман медонам FIFA ҳамеша қадри моро паст мекунад. барои ҳамин 80. 70. дидед гуфтам ку FIFA-и ҳарвақта. окей, Валверде чанд мегирад ба фикратон? мумкин ман равам? ту дар ҳайрат мемонӣ. 90. 74. ман бовар надорам. ай ростӣ? агар аз Феди 74 бошад, аз ман 60 набошад. удари ту хубтар аст. 79. қариб 80. ба ман ҳамин қадар зарба лозим ки гол занам. чӣ фикр дорӣ? суръатат дар FIFA чанд шуд? 75. умуман он дар даста хуб медавад? бале, ӯ тезкор аст. 87. аз ту чанд ба фикрат? 70. бисёртар гӯ? дуруст гуфтӣ. 70. Вини 95. шумо чӣ хел мефаҳмед? ҳардуятон дуруст гуфтед. Родриго 84. 88. қариб ёфтине ки ҷура? Федя Валверде ба фикрат пас аз чанд шудааст? 80. қариб 79. Чуамени ту чанд гирифтӣ ба фикрат? 80. қариб. аз ту 79 мебошад. 75. аз ту 74 аст. шумо ҳаматон бисёр наздик ёфта истодаед, вале як дараҷа болотар. Вини аз ту чанд? шояд 74. ту чӣ, ба ҷои дида истодаӣ? чӣ хел ёфтӣ? 74. шумо розиед умуман? рости гап, ҳамаамон мехоҳем боз баландтар рейтинг гирем. биёед ба дриблинги шумо бармегардем. Чуамени 70. не, аз ту 78 будааст. акнун розӣ шудӣ? аз ман ҳам 78 бояд бошад. не, аз ту 79. аввалин бор шумо аз гуфтагиатон болотар гирифта истодаед. 80 боло мехоҳем. ин мавсим бо пасҳо бисёр кор мекунам. Вини навбати ту. ба фикрат чанд аст? 90. ба фикрам ту аллакай картатро дидагӣ. аз ту 90 мебошад. бало бар ин ҳамаро медонӣ кӯ? аз ман 87. не, аз Родри мистри ман 90 бояд бошад. 84. не, бояд ин хел набошад.
ба фикрат қувваи асосия дар чи аст? ба фикрам дриблингам хуб аст. мо бояд инро ба фифа расонем. бигзор суръатамро ҳам бо зарбаҳоям баланд кунанд охӣ. ба фикрат ҳимоя чанд мебошад? хай бигзор 60 шавад. ин зарбаи сахт барои ту мешавад. 29. ин ахмақист. ҳамеша ба ҳимоятгарон кӯмак мерасонам. Родри, ту ёрӣ мерасонӣ? аз ман набошад 34 мешавад. аз Вини баландтар? бале охир. ту дуруст гуфтӣ, аз ту баландтар. 32 хол. ҷуамени ту чанд гирифтӣ? 80. 81. хуб аст. Не, албатта ман 90 мехосам. бале ӯ бисёр дар ҳимоя меистад. мо ба фифа ҳатман мерасонем. аз ман набошад 83 аст. аз Чуамени дида болотар? Набояд ин хел бошад. 78 асту. барои чӣ охир? ман фақат дар ҳимоя бозӣ мекунам. рост, мо бояд баландтар рейтинг мехизондем. 100%. оиди техника чӣ мегӯӣ? хай 85. шумо розиед бачаҳо? аз ту 80. дидӣ ҳамин ҷамъ тағабозӣ кардагиянд. агар аз то 80 бошад аз ман 56 мешавад. аз шумо 67. бад нест. аз Вини 67 баромад. аз ту чӣ? 52. 56. ба фикрам ҷаҳишат муқобили Манчестер Ситиро ба қайд гирифтанд. баръакс инро ҳисоб накардам ба фикрам. Чуамени 85. розӣ ҳастед? ҳа, мушкиле нест. каме камтар. 82. вале ҳамин хел ҳам хуб ҳастед шумо. Чуамени беҳтарин физика ва техникаро дорад. дӯстон, мо ҳама ҷузъиётро қайд кардем. акнун биёед ба рейтинги умумӣ мебинем. ман аз реаксияи онҳо метарсам. феди, биё аз ту оғоз мекунем. ба фикрат дар умум чанд шудӣ? ман оптимист ҳастам. шояд 60? набошад чизе миёни 81-83. шумо мегӯед ки 85, вале Чуамени дар ин ҳолат ростқавл мебарояд. 84. аз соли пешин як маротиба калонтар. Чуамени навбати ту сар шуд. ба фикрат дар умум чанд шудӣ? 82. бачаҳои ман ҳамаро ёфта истоданд. ту боз дуруст гуфтӣ. 82. ба футболбози ҷавон мисли ту хело хуб аст. фифа на ҳама вақт дуруст ҳарф мезанад. Родригу 85. бале, дуруст қайд кардӣ. аз соли пешин ду зина боло баромадӣ. офарин бачаҳо. шумо олӣ бозӣ кардед. Вини, ту чӣ гуфтанӣ дорӣ дар ин бора? 86. бало зана, ту ванга ҳастӣ магар? боз бехато пайхаст кардӣ рейтингатро. шумо розӣ ҳастед? ҳамеша боз ҳам баландӣ мефурад. дӯстон, ба ин рейтинги нави фифа омодаед? фикри худро дар комментария нависед. то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед.